номаҳои падар. номаи панҷум. ҷавонони имрӯза дар интихоби касб хунукназарӣ зоҳир менамоянд. онҳо намедонанд барои чӣ ва чаро касб интихоб мекунанд. агар аз ишон ман суол карда пурсон шавам, барои чӣ шумо илм меомӯзед? дар посух мешунавам: чунин лозим аст, ё ба хости волидайн, ё ин ки дар дигар факултаҳо ҷой набуд, ё ки барои саҳмгузорӣ қулай аст. онҳо ба донишкада аз рӯи принсипи ба куҷо дигарон, ман низ ба он ҷо дохил мешаванд. аммо ин хатои бузург аст. писарам, ин принсип нодуруст аст. чӣ қадар ҷавонон бемулоҳиза, бемақсади рӯшан ва возеҳ ба донишкадаҳо дохил мешаванд ва чӣ қадар барои дастгирии таҳсили онҳо волидайн заҳмат мекашанд. оё чунин рафтор арзиши дорад? оё ҷавонон баъд аз хатми донишкада аз рӯи ихтисоси хеш фаъолият мекунанд? албатта не, ва ин аламовар аст. чӣ қадре ту бештар мехонӣ, ҳамон қадр фаҳмишат васеътар мегардад ва ту бисёр чизҳоро дарк месозӣ. дар идрок ва фаҳмиш озодӣ ноҳуфта аст. барои мақоми хешро дар ҷаҳон пайдо кардан дониш лозим ва барои он илм омӯхтан ҳатмист. дигар чорае вуҷуд надорад ва баъзан амалҳоеро ки иҷро кардан намехоҳӣ, бояд иҷро кард ва ин амал донишомӯзӣ мебошад. касе нагуфтааст ки илм осон ба даст меояд. чуноне ки дар урфият гуфтаанд, мушкилӣ дар донишомӯзӣ, осонии кор мавриди ҳарб. гумонам ин мақол дар ин ҳолат мувофиқ аст.